Акамешини дига китоб хунда. Хай чокну магани. Чихе чокни намерем агон ҷангай разборай. Сағира дарӯз пас экзамин дорӣ. Кадом экзамин? Дарс намеравай гапзанӣ рабин? Ҳайвон бояд экзамина биспорем. Ё тоба. А бачата да калидор мегашти ҳами қавақт. Сум медоди экзаминот ҳама гирифти ҳами соламон хелки. Боба мара экзамин спорт. Па 4 солае мехонӣ? Не ки балора намедонӣ. Як бор фикр ки худат агар экзаминора бе сум бигирем, ин моддая фоида мешавад. Суме ки уҷа бояд битем, ҳамонро мегирем, ягон кори дига мекунем, а бача хела кора обуд мешавад. Не ки ман медонам уҷа эта сума додагӣ. Барои нами қаку намехонем, нами худмон бесавод мемонем. Па табиғази дизди ай дистед ҳичи намия. Исе гӯш кунен ҳардад. ин рӯзтопига аблава сар мешавад. Ман намедонам ки шумо чӣ мақсад доред. Не ки ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. ин сол аблава сум қатъия 36 000 сомон метиҳӣ ва яъни билета мегирӣ. Ин қақимата яка? манам амира мегӯям. суми андак нест. ин қасумае ки ҷо меёри ака? ай банк. бихезем мерем ай банк қарз мегирем. мекунам. уже дер шид. ман одама як бор мегӯм, нафаҳмид, баъданам хеле рафтор мекунем. барои анами гапа як борда бифаҳмем. Ту ҳайвон бо ба ҳами дастат комментария мекунӣ? бузургои мо мегуфтанд одам ба дасташ гуноҳ мекунад, ба пош мегрезад. Не ки ман коре мекунам ту дига грехта натунӣ. иҷа биё ҳайвон, оли нагрез, мо худмон мепартоимад. нагуфта будем ки меқапемад ҳайвон. да ёдат боша гуфта будамад ки да комментария аққурат накун. ай ба нахуди кас як каса бизанам. ҳе брат, чика гуфта буди? авлод табиёр қатиш мезанам ку? удара биқаб ҳайвон. да комментария бу аққурат мекунӣ ҳайвони худозада? не намекунам. ҳочора дидӣ чӣ хеле меҳмонанд? дар туалет чӣ хеле мешинонам? хеле бишӣ боз сариш натӣ. ямо ҳам хеле машқӣ. занот бида мегам мардак хамира бишур. уста ай дастит напара, бо ки телевизора нав хаridagiyam. шорухи батира мирғ неста ки чимота пуши ба ҷанг кунӣ. нигоҳ дидед ми? аввал салом. футӯшин ҳос. молодец пацана тури бе навбати ман биқаб. ту била безе биқабиди айди бараш нахали биқаб биҷиқки назада бишкана. нигоҳ ая бобо биби ака ноши шорухҷони батира арӯсае ки дилет месӯза сахт намезанаша. нигоҳ кун нигоҳ на мобайли помазан дига дар ҷои мефуна пешаки мекун ки ям мази ҷиҷиқлан беро ки ман сахт мезанам. ай маймуни тайёр дайку. ай хича расул боқиёв гирифт. мезани хебру якбак мезани хебру. ту мардаки ба дасти боча назан. нигоҳ чӣ хел мезанам та. танушак чашпушак ҷони мои ҷовиҷони худо. ай накуне тон питир касод. ман аввал да ту гуфтанӣ будам ки модам мефури сахт. ин ниёнат гуфтагӣ будӣ. о мои чиликои траку, ту дар зимистон барои ман кумари ҷон.
جان راست شب گم تر آمدم معقولی من را گفتنی بدم تا اون خیلی پشکی گفتی نه با بیا جان کنم تر متا یا بابلی کی آخی آخی نه جای زورش بدای چه نوروز قطع دختر دیگه بودی کو همین دادن دستی که نگرب گونو مت مخیا بر تو مرا بیوخی ما دیگه رو چی فرق داره مرا مودم مخیای اولی چور که دادرین ماشین درون توالت فیروز شون چورغوا که سودی گفتی بک کو اونجا هیچ کنه بودی های های که گنو یگون ادیره یگون تای که های کو کس بینم میگم گلی قوقو چین دسه مای اینا به غرض عضو بدن دیگه یگون جو تا نمیرسم وا با چی رسیدنی بدی گوش ما دختر خوبم با برد ای تولی مرا نمیشناسی مرا هر یا روسو کی دات یگن که تو چی با بسیار گیجو با ای همون فرانوز شکم نمونم دست طرفان تنگ دستانش میکشم بکلموش نمی خیلی کارو چم جمع شید تنوش خیلی در جای خیلی سلطان مغازین چه قدی فروخی لباس فروشک فرود کرده نه شاگردای عبدالرزاق شما نخواد تیلو را 300 400 بخره نه با میگن تیلو میخریم تیلو باشه تیلو میخریم او بگیرین 500 600 بخرین بعد بگین اخی جا مردکای بزنم پر رای بگین دخته باشه دخته میخریم میگردیم همین خیای رادیو خبچه به زب نست همین نوروزی دا سوی بیا چینیم چیناشم دیگه کی میشه این رنگ فیرداوس بشه نه تورک میره و 17 می کرتا میاره 170 می فروخته بیا که جوبیدم یه شرمنده مامتون خیبونه بگو پیلینگای تاجیکی از وقتی فرکنی می دوجو خکنیه این ای بهرام یاد بگیره تیلو میخریم میگه یه دری تاپا میدرم میبرم میبینی تیلو نیست داونلود جپسش کردگی این مرا بی رفتم ای اوبتوی آش خوردم یک نیم پست ای بلاش سوما نخوردم که بوی دهنم نبره نگن که آش خورده اوشه هوا گرم شده سه یوبکا و شورتیکو در قیمت کسوه را بونش شاو بره جمال تو دیگه در اوبتوی سودا میکنی یک کاسه جرغات بگی 20 لیتر دیگه آوش برز بیا بچه چالا ورزان شده بگو ظفر نوری سید جعفر بچه مظفر ассалому алайкум асалчао ҳама каса сӯзакин тинҷакин хонагио ҳама тинҷай чӣ хеле кама шумо медонед якчанд рӯз пеш як блогер рустами кал таҷовуз карда шидагӣ буд ва ҳангоми пайдарпайӣ аниқ шид ки и кору бора чучикулоби ба анҷом расонидай ва мо ай чучи хеле шидат надоштем хайстағирача ҷавонӣ кадай рустами кал дар ҷавоб боша ай ӯ талаб дора ки ту мара мегирӣ ва чучикулоби суми қалин ҷамъ дора агар ки шумо хоҳед ба чучикулоби кӯмак кунед дар ҳамин кар там метавонед ягонтинӣ бигзаронед ҳозир боша мефаҳмем фикри дига одамора нашоти рустами кал ростӣ намедонам нашоти кал чӣ бигум не ки вақти охир дар ҷониш задагӣ буда так што чуч ба пеш мо қатъиями кули бачаҳои барселона дастгирӣ мекунем фақат ба пеш чуч да сари калаш ростӣ ақорат ашо мебинем барое ки гуноҳай так што гуфтанем ки чуч ба пеш мо қатъитем корот 100% айрадной да сари калаш ассалому алайкум асалчоа макаса сӯзакен тенҷакен хубакен пани адна чӣ хеле ки шумо медонед мо я инстаграм дорем қараболо 1314 и ҳамаш фейкай ва мегзарем ба хабарҳои рӯз чӣ хеле ки шумо медонед якчанд рӯз пеш ҷонони 26-солаи ноболиғ таҷовуз карда шидагӣ буд ҳангоми пайдарпайӣ ҷустуҷӯӣ аниқ шид ки корбора чучикулоби не аббоси ғармӣ ба анҷом расонидай дани мамиян аббоси ғармӣ дар кофтукоф қарор дора ва ӯ гирехта федератсияи русия рафтай ва ҳозир мо боша фикри дига одамора нисбати таҷовуз шидани ҷонони лав гӯш мекунем гуфтанем ки аббоси ғармӣ бачаи хола мешава хе бача набуд намедонам ами ай ғарм биромад сни душанбе омад ами ҷонон адай сағирача вайрон шида чи хай дига акма намедонам чӣ бигум мура хубиш кай дига чӣ бигум шохи вилдир оич путин оиди таҷовуз шидани ҷонони лав шумо чӣ гуфтанин раҳмат пешакӣ да дул пули ҷонон ма аббоси ғармӣ бизана бия россия гражданстваш метин умеда парсаевара мешиносӣ додарҷон не кияю рутсиё наход ту нашносӣ 24 соат видеоша тамошо мекардӣ ку як бор ба ёд биёр ҳав духтар қатъиёзи гап зада намешавад чӣ кор дорӣ уда ӯ янгатай ҳайвон ҳозир мехезен мерен дар магазини чармтиҷи шиштагиай мегирен миёренш фаҳмидестем бихезен тез як наёяд чико кунем ака гапи зиёдӣ назар ту бира ӯ худаш миёд бирен тез